салом дӯстон, боз як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ ба воситаи задани силка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва дар инҷа каталога интихоб мекунем ва дар инҷа бошад мо метавонем лайк ё ки комментария, подписчик дар Instagram, контакт, Telegram, TikTok, YouTube мон подписчик ё лайк интихоб кунем ва инҷа нархошон нишон додагиаст. Ва инҷа сайт 24 соат кор мекунад ва поёнда бошад 23 заказ ва бо накрутка соцсети, яъне ки инҷа метавонед подписчик дар ҳамаи социални сетотон бигиред. Ва инҷа контакт, Telegram, Яндекс, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch, YouTube, Rutube ҳамаи меёда шумо метавонед подписчик бигиред. ва зароботовата интихоб мекунем ва дар инҷа гарантировании электронии деньги выплата 5 рублей, яъне 5 рубл кор кардем пуломона гирифта метавонем. Ва дар инҷа дар бораи ҳамин сайт нависагиаст ки зароботовате в любое время сутки, кадом вақте мехоҳед дар ҳамин сайт пул кор кунед. Ва барои пул кор кардан регистратсия мекунед ва заданиёро интихоб мекунед ва заданиёро буд мекунед ва пултона метавонед бигиред. ва дар инҷа заданиёро моро нишон додагиаст ки 112 рубл, 1 рубл 60 копеек ва 40 рубл ҳар хел заданиё ҳастад, 4 рубл ҳам ҳастад. ва инҷа мо заданиёи дар коримона интихоб мекунем ва пул кор мекунем ба воситаи заданиё. Инҷа лайк, подписка, яъне лайк, подписка ва сурата тамошо мекунем 4 рубл ва инҷа 80 копеек, 2 рубл 40 копеек подписка на канал. ва ҷои инҷа поёнда фильтр ҳаст ва инҷа метавонем заданиёи мисол просмотрро бигирем, лайк, голосование, репост, отзыв, избранный ва ягон задани маъқули худмонро интихоб мекунем ва метавонем бо воситаи ҳамин заданиё пул кор кунем. ва ман лайка интихоб мекунам ва дар инҷа мада заданиёи лайк нишон метавад ва дар инҷа подписаться на канал 2 рубл 40 копеек, написать отзыв на авито 112 рубл ва подписаться на канал 3 рубл 20 копеек. ва ҳар хел заданиё ҳастад, ҳамин заданиёро иҷро мекунем ва пул кор мекунем. ва аз тарафи дасти чап менюро интихоб мекунем ва дар инҷа бошад мо метавонем задане бисозем, чӣ хеле ки дар инҷа заданиёро дидем, ва ё ки пуломона бигирем ё ки дар балансмон пул бигзаронем. ва вывез средства интихоб мекунем ва дар инҷа минимал кандида пайр 5 рублай ва SBS да бошад 125 рублай. ва мо дар як сутка як бор пуломона гирифта метавонем ва бар вақте ки пулмона дар кошелокмон мегзаронем ё ки дар картамон ва як рӯз ду рӯз ждат мекунем, баъд пул дар баланси мо мегзарад. ва мо пуломона дар SBS, Мир, Виза, карта гирифта метавонем ва кошелоки пайрда гирифта метавонем ва поёнишда комиссияшон ҳамаш нависагиаст ки кадомаш чанд қадар комиссия дорад. ва ҷои сумма да чанд қадар пуле ки кор кардем менависем 10, 20, 100 рубл, 1000 рубл, чанд қадаре ки пуле ки кор кардем менависем ва кошелокҳои дар коримона интихоб мекунем. ва инҷа ошибка буромад, яъне ки ман дар балансам ҳозир пул надорам ва пул дар баланси шумо мегзарад агар пул кор кардагӣ бошед. ва ин сайт партнёрская программа дорад, метавонед ссилкаша копировать кунед, дӯстотонро роӣ кунед ва 20% ай пули вақте ки заказ мекунанд, ягон реклама, ягон чиз заказ мекунанд 20% кор мекунед ва вақте ки дар ҳамин сайт кор мекунанд ба ссилкаи шумо ва шумо 10% кор мекунед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.